Шаҳриёр Азизови 25 сола сокини ҷамоати деҳоти Обурдони ноҳияи Масҷоҳро милитсияи шаҳри Бӯстон дар дуздӣ аз манзилҳои истиқоматӣ гумонбар медонад. Ӯ ки қаблан бо ҳамин ҷурм суд шудааст, баъди ба озодӣ баромадан каҷрафтории худро такрор намуд, ки аз назари милитсия пинҳон намонд. Кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон ба ҳаракатҳои ҷиноятии нафаре нуқта гузоштанд, ки тасарруфи пули нақд аз манзилҳои истиқоматӣ ҳадафи ҷиноятиаш қарор мегирифт. Шаҳрванд Азизов Шаҳриёр Сулаймонович соли таваллудаш 1995 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Обурдони ноҳияи Масҷоҳ гумонбари дуздиҳост, ки баъди муроҷиати ҷабридаҳо мақомоти милитсия барои дастгир намудани ӯ чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ гузаронидааст. Ҳарчанд ин нафар барои ба даст нафтодан эҳтиёткорӣ менамуд, истифодаи ниқоб аз гунаи чунин эҳтиёткориҳост. Айни ҳол ду далели дуздӣ ва як ҳолати суиқасди дуздӣ ба гумонбаршуда Азизов нисбат дода мешавад. Чунончи ғайриқонунӣ ворид шудан тавассути девори иҳотавӣ ба манзили истиқоматӣ дар кӯчаи Масаидов ва аз дохили нақлиёти сабукравӣ дар саҳни ҳавлӣ гузошташуда ба яғмо бурдани 100 сомонӣ ва $36 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо ҳамин усул ворид шудан ба манзили истиқоматӣ воқеъ дар кӯчаи Пулотови шаҳри Бӯстон ва аз он ҷо тасарруфи $650 пули нақд. Барои дарёфт намуди маблағи пули дохили ҳамин ҷо кофтед ё ки медонистед ки пул дар дохили ҳамин костюм қарор дорад? Не, на кофтиам намедонистам. Тахминан ҳам кисеби даст кардам. Худо. омадед ҳамҷи кофтед ки маблағи пули дарёфт кардед? Бале. Чанд пул маблағи дарёфт кардед? $650. бори аввал нест, ки гумонбаршуда Шаҳриёр Азизов дуздӣ содир менамояд. Соли 2019 барои содир намудани 9 лаҳзаи дуздӣ дар ҳудуди шаҳри Бӯстон охирон дастгир ва аз ҷараёни далели ошкор гардида милитсия тавассути гузориши телевизионӣ хабар дода буд. Аммо баъди нисбаташ татбиқ шудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ном бурда ба озодӣ баромада, тарки одат накардан боз ӯро назди қонун сархам гардонид.